салому алейкум бародарои азиз, бародарои қадрдон. шоми ҳамат ба хайру шодӣ бошад. ман аввости гап камтарак ҳами хонада бекор шидему як комментариёро хондем. як 10 нафар нависта ки худораҳмати ҳами ҳоҷи авваза муфассалтар мода бифаҳмон ки чуба бандагӣ кадай. вақте комментариёро хондум, раҳмат бародарои азиз, бозам худованд ҳамата нигоҳбон бошад. рости гап ман хубу хушрӯ намедонам, лекин парсон кардам бародаро мега хай дарди худовандам бе ҳичи ҳам дилаш задай мурдай бе ҳичи. худованд ки бихоҳад на ёш, на пир, на кӯдак, на зан, на мард, кай вақте ки ҳама аҷале дарасида ҳам вақт мебарӣ. аҷале ки ҳама худованд худашака. барои ҳам мега мард ай худо мебинад, номард ай бандаш. ҳай худо дидам дар кора. хай худованд ҳам бе ҳичи соқу саломат дилаш задай мега мурдай. ва баъд рости гап як чизе хостам нишон батам тона. баъде ки ҳами шумо ҳами комментариёро хондуму баъд иқа номи худшона навистам набромад, баъд номи фарзандоша навистам. Мунисҷон навистам, ина Мунис бромад, ина бовар мекунед, ина шумо дар нишон метам. Ина Мунис. Ина 2012 ина Мунис. 2012 медорем, ина Мунис медорем, ина бародаро ина касе ки Инстаграм дора медонам рости гап якум бора ина дромадам. ина иҷода мара чӣ гапе роҳӣ кардагиай ко гӯш мекунем. Салом алейкум акай дӯстмурод, сози тинди саломати хубай короназай ҳамма тарафа аҳли байт. Я бора ай сари нав гӯш мекунем. Салом алейкум акай дӯстмурод, сози тинди саломати хубай короназай ҳамма тарафа аҳли байт ҳамма тарафа сози тинди. ман ҳоҷиавазам. ҳоҷиаваз бини мешносӣ ман. Бародарам зинда бошӣ. Ана кат Абдурахимия будем я вақт. бародарои азиз 28 майи соли 2021 мада навистагӣ будай. худованд ҷоша ҷаннат кана бародармона. хай рости гап надидем. хай дарона бисёр менависанд, худон мефаҳмад, касоне ки Инстаграм доранд мефаҳманд. ман нав дромадам дидам. ина бародаро бисёр хоҳиш карданд ки ҳами я бор муфассал карда бифаҳмон ки чуба бандагӣ кадай. ҳеҷ ям хе дилаш задай мурдай бародар. ҳами ай дил духтурам ка хулоса бурвардан ки дилаш задай. худованд ҷоша ҷаннат кана. ва ба бародаро як чи дигара бугум тона ки Исмоили Маҳмадзоир бародари қадрдони мо, бародари хайрхоҳи мо, дӯсти азизи мо чӣ хеле ки ҳамо ваъда карда буд дар вақташ ки то вақте ки ҷон дар бадан дорум ма худата фарзандота ҳама вақт нигоҳ карда местам. ина бо баъд аз гузаштани падаршонам ман або дар интернет хондам, хурсандам шидам, гуфтае ки ман гапе гуфтам он гап ма намегирам дубора. ма ҳама ваъдае кардагим то ҷон дар бадан дорум, гуфтае шуморо ҳам нигоҳубин мекунам, ҳам спонсорӣ мекунам, ҳам сарпарастӣ мекунам. мақсад ки дар ихтиёри Исмоили Маҳмадзоир анака. худованд қувват батаи бародармона, ин додаракои азизмона дар оянда бозам номбардори миллат, номбардори ватан, парчамбардорони миллат бошанд. фақат дуо мекунем дар ҳақшон. Тоҷикистон ба пеш. зинда бошед бародарои азиз. ана дӯстони азиз, ба кулли ҳамватанон ва ғарибони дар шаҳри Москва буда ба шумо тавсия метавам ширкати Муҳиддина марҳамат ина рақамошон WhatsApp доранд, марҳамат занг бизанен. офисшон дар метро водни стадион ай. офисшон марҳамат кунем бародаро. албатта мошинаҳои наву замонавӣ дар хизмати шумо ай. марҳамат танҳо аз шумо занг задан барои гузаштани сарҳад. дар хизмати шумо ширкати Муҳиддин. боқӣ сарбаланду хонобод бошед. ҳама вақт ҷебакотон пури пул бошад. зинда бошед.